Истанша холаро хола оварда истанша, ина бисаломатӣ ва саломатӣ шаби вообще безе бевақт. Салому алейкум, бародаро, апо, хоҳарои ғариб, модарои ғариб. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон, ана, барои дастгириётон, барои ҳар як кори хайре мекунем. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон. Ана, имрӯз ина дар больница ҳастем, дар больницаи ҳами Реутово ҳастем. Модаре ки, мақсад, бемор буд, чӣ буд, оператсияш кардан. Ана, баъди оператсия имрӯз, ана, билетш гирифтем. Худо хоҳад, бо ҳамаша тамошо мекунем. Ана, то аэропорт рафтан съёмка чӣ мекунам, нишон метавам, ки чӣ хел больница мегирем, шози больница мебарем, аэропорт сурт мекунем, меравам, иншолло. Аз Тоҷикистон пай Сарвиноз мегираша, ана, рост больницаи Истиқлол мебарад. Ховуш уҷаи Тоҷикистон ҳамаш тайёрай. Худованд ҳар якта нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат. Видеоро паҳн кунед ва дастгирӣ кунед. Ҳар як фикре дорем, бинависем. Худо хоҳад, ай даст мо чанд қай даст мо меояд, иншолло, ки дастгирӣ мекунем ва ҳар як модар, ҳар як хоҳар, ҳар як апа, ҳар як ака, бародар, падаре ҳаст, ҳар як чиз ай даст мо омадагиша кӯмак мекунем. Худованд ҳар яктата нигаҳбон боша. Худо дар потон хоре нахӯла дари ғарибӣ. Аллоҳи меҳрубон ба ҳамат баракатӣ ризқи рӯзӣ битава. Худованд соқу саломат ҷоси нигаҳбонтон боша. Хай, дальше видеоро тамошо кунед, ҳамаша съёмка карда мемонам. Худованд нигаҳбонтон боша. Ассалому алайкум ба ҳаматон, хоҳаро, ки ёрдам кардем ҳамин модара, ки масалан оператсияш кардем дар Москва. Имрӯз билетш кардем ба дастгири акаи Салим, дигар ҳамаи коркунода. Ҳазор раҳмат, ки хеле поддержка кардан. Як соат баъд Сомон Айрда, мақсад, кӯшиш кардем, мезанам, меравам апа ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон лечение ҳамаша па Сарвиноз пешвозиш мегирад, то аэропорта мебарад. Апа як сухани дигар мегӯяд, ки пештар пас гап мезанад, яке сухан мекунад. Апа, гап зад. Салом алейкум. Ҳама, ҳамаи ки ёрдам кард, кадомиша хона акай бобоҷон надидам, кадомиша надидам. Ҳаматонда ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Хай, дуо кунед, ки хоки ватан шифо одами сафед раҳмат. Бародарои азиз, ина апаҳай, мақсад, ина мебарем ша. Инози волонтёро омадан, ина волонтёро мебаранд ша. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Худованд ҳамата нигаҳбон. Вақт кам буд. Ина волонтёр, инами ака, ина апара дидестен. Ҳаматон да ҳазор раҳмат. Хай, пас гапла гарчанде, ҳазор раҳмати калон. Чизи ай даст мо меояд, ёрдам мекунем. Номером дар поён ҳастай. Мақсад, авиакассадам кор мекунем кам-кам. Илтимос, ҳамата хоҳиш мекунам, ки дар Ватсап бисёртара бинависем, ки билет дар якҷо ба куҷо кая дар корай, дастгирӣ мекунам. Я волонтёр омад, ози апара ба коляска то дуруни самолета мебаранд. Аюҷа апаи Сарвиноз мегирашад, рост айра, мақсад, больницаи Истиқлол мебаранд лечение. Худованд нигаҳбонтон бошад. Фоиза, ин апара бурдан, всё, ин апара бурдан. Бародарои азиз, кадоме ки мебинед, ин апа бира. Хай, Худованд ба ӯ роҳи сафед битава, ба ӯ, мақсад, мушкилиҳошо осон бигардонад, саломатиҳоша хоҳонем. Апаҷон, ҳазор раҳмат. Мумкин видеоро тамошо кунӣ. Худованд нигаҳ ҳаматон да. Ҳазор раҳмат як бор дига. Хай, дальше больше пай зиндагӣ мешавем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Салому алейкум. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ина, бародаро, Домодедово аэропорт. Хай, сӯи хона. Ҳамавақт, иншолло, кӯшиш мекунем, ки дар хизмати халқ бошем, дар хизмати мардами, мақсад, ниёзманд бошем. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон, ки дастгирӣ мекунем то имрӯз. Просто як хоҳиш дорам ҳаматон, ки бародар, ҳамчун подписчик не, ҳамчун бародар хоҳиш мекунам ҳаматон, ки медорем, ҳама каса подписаться мекунем, ки то як кори хайр, як хеле корҳои хайри сӯе ки мешавад. Бародарои азиз, мақсад, дар якҷоягӣ бояд бошем. Барои ҳамин як подписаться, як лайки мемонӣ, шояд як бародари хайрхоҳ, як модар, як хоҳар, як чизе аст, дастгирӣ мекунем. Барои ҳамин дастгириро фаромӯш намекунем. Аэропорт Домодедово чи, goodbye. Мо мерем тарафи хона. Худованд ҳамата нигаҳбон. Дастгирӣ, фикро, чӣ фикрое доред, нами поёнда як каса дорем, номерош мемонам. Фақат хоҳиш мекунам ҳаматон, ки дар Ватсап фақат бинависен. Барои кором бениҳоят бисёре, занг зада наметонам. Имконият бошад, агар дар Ватсапам бинависем билет, кӯшиш мекунам, ки чанд қайда астем, биёй кӯмак кунем, ёрдам кунем. Аллоҳи меҳрубон ҳамата нигаҳбон бошад.